Салом алейкум бародарон, салом алейкум подписчиков, шумо ба канали ман Иблисино, маълумотро подписатсия кунед. Чунон ки шумо мебинед, додарака чилгуза инано шумо ки обрезаниеш кардем, обрезание ба забони суд, ба забони турки, хатнасур. Ой, что? Чӣ мега? Хатнасур кардем, худоро шукр ки хатнасур хуб омадаган. Ой, что? Чӣ мегӯй? Ой, бародаро, агар мақсад кӯдаки майда дора ё ки калон дора фарқ надорад, ё барои оператсия кардан, барои нишон обрезание кардан фарқ надорад. Чизе ки боша муроҷиат кунед, иншоалло ҳама вақт хидмат мерасонем. Ой, чӣ мегӯй? Ой, чӣ мегӯй? Ой, ҳамеша дар амони худо бошед, худо нигаҳбон бошад. Ман будам бо шумо доктор Берӯз, ҳамеша тавсияҳои хона буд.